ин ҳавлии фурӯшӣ бо об умуман мушкилӣ надорад, чунки дар бари бозори кушониён лаби дарёда ҷойгир мебошад, бо барқам таъмин аст. ассалому алайкум. Хонаи фурӯшии имрӯзаамон дар назди бозори кушониён ҷойгир мебошад. Инҷо худи бозор, рост роҳ ба сӯи калсивои товус ва аз ин тараф пости чорбоғ. Хонаи фурӯшии имрӯзаамон дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст. Рост мерем, ба тарафи дасти чап мегардем. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва марҳамат худи ҳавлии фурӯшӣ. ҳавлӣ дар умум иборат аз 2,8 сотиғ замин ва 2 дар хона мебошад. дӯстони азиз, ҳавлӣ таъмир дорад, бо об таъмин аст. Об умуман мушкилӣ нест. бинед чӣ қадар фишори баланд мебошад. Бо барқам таъмин аст. дӯстони азиз, инҷо дохили бино, ошхона, ҳаммом ва дар дуюм ошуна 2 ҳуҷраи дигар аст. хона дар минтақаи хуб ҷойгир мебошад, наздики роҳи калон. ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикиаш қарор дорад. агар шумо савдогари бозори кушониён бошед, беҳтарин вариант барои шумо. ҳаммомро аз пешӣ омода мебинед. дӯстони азиз, якбора мегузарем ба якуму дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. нархи ҳавлӣ бошад $80,000. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ занг зада пурсон шавед. хотиррасон мекунем, дар нархгузории хона Dom TJ умуман хуш нест. аз мо танҳо реклама. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.